аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои дастаи мунтахаби кишвар аз таърихи 11 то 28 июни соли 2026 машқҳои дастаҷамонии таълимию тамринӣ ба роҳ монда шудааст. қисмати аввали ин машқҳо дар дараи зебоманзари Ромед доир гаштанд. қисмати ҳаракат дар маҷмӯи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон идома доранд. Барои пайгирӣ аз ин тамринҳо мо ворид гаштем ба дохили толори номбурда. суҳбате доштем ки фишурдаи онро пешкашатон мегардонем. даруду салом ҳамдиёрони азиз, мухлисон ва роғибони варзиш. Шабакаи телевизиони варзиш ин навбат ба таври ғайримуқаррарӣ на дар ҳамон студияе ки варзишӣ аст, балки аз толори варзишӣ ки дар ин ҷо ба қавли дигар татами аст ва паҳлавонони маъруфе ки бо ҳам ҷамъ оманданду машқҳои дастаҷамӣ мегузаронанд барои шумо барнома пешниҳод мекунад. ин навбат мо хостем ки аз ин толори варзишӣ ё маҷмӯи бузурги варзишӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон ки дар ин ҷо машқҳои дастаҷамӣ мунтахаби ҷудокорони кишвар ҳастанд. Бубинед, баъзе кимонои сафед, баъзе кабуд ба бар кардау дар ин ҷо зери роҳбарӣ мураббиёни ҷадиди ин риштаи варзиш тамрин мекунанд. ҳоло дар суҳбати мо аст коршинос мегӯем, директори варзишии Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ва довари дараҷаи олимпӣ Рамзӣ Шамиров. он нафаре ки аз қоидаҳои гӯштини ҷудо мегӯяд ва ин навбат кимоно ба бар кардаасту лаби татами нишаста бо табассумҳо аз тамринҳои паҳлавонон лаззат мебарад. вале мо имконият пайдо кардем ки лаҳзаи Рамзиро аз тамрин ба суҳбат даъват кунем. Рамзӣ ҷон, бубинед ки ин навбат чун мебинем ки мунтахаби кишвар дар ҳайати пурра ҳатто зиёд аз ӯ ҳам бонувон ҳам мардон машқварзӣ мекунанд. хуб ин иқдом ба кадом сабаб буд ва чӣ гуна пешбарӣ шуд аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ки имрӯз ҳама ҷамъанд ба қавли дигар? аввалан мехостам шуморо раҳмат бигӯям ки барои суҳбат шумо вақт ёфтед ва қатъи мо дар ин толор ҳастед. хеле ки мебинед ки як фазои бисёр зебо, як толори бисёр зебо барои машқҳои дастаҷамӣ барои дастаи мунтахаб аз тарафи раис Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дастур дода шуд ки ҳамин толор ба дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 2 сол хизмат мекунад ва ороиш дода шуд. ва бо дастури супоришҳои раис Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоил моҳи июн дастаи мунтахабро ҳамчун сармураббӣ яке аз беҳтарин мутахассисони ҷаҳонӣ ки номдортарин мураббии Аврупо ба ҳисоб мерафт Дукарат даъват карда шуд ба Тоҷикистон ва барои омодагии дастаи якачини ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон барои бозиҳои Осиё, барои чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Баку моҳи октябр баргузор мегардад ва дар мусобиқаҳои байналмилалии Гранд Слем, Гранд При ки дастаро омода мекунад даъват карда шуд. хуб Рамзӣ бубинед, акнун ҳоло мутахассис даъват гардед, як мутахассисе ки чун шумо иброз кардед, яъне 2 маротиба ҳамчун унвони беҳтарин мураббии Аврупо эълон гардидааст. ва имрӯз чун медонем ки Гурҷистон боду ҳавояш ба боду ҳавои Тоҷикистон мувофиқ аст. яъне ин коршиносое ки барои онҳо ҳам гӯштини ки дар ӯ ҷо аст аксаран паҳлавонони мо як шакл аст ва даъват гардидани коршинос аз нигоҳи чӣ мегӯяд
ҳоло барои тайёр кардани паҳлавонон ба қаҳрамони ҷаҳони бакуе ки дар пеш моро интизор аст, ҳам гран-приҳо, гран-сламҳо аст. Аз нигоҳи ӯ ва аз нигоҳи шумо ҳамчун коршинос оё мутобиқ ва мувофиқ аст ба андешаи шумо? албатта шумо дуруст кор кардед ки яъне дастаи Гурҷистон ки яке аз пешсафтарин дар намуди гӯштини дзюдо ба ҳисоб меравад. ҳисоби чи? ҳисоби ҳамон гӯштинои миллии худ, яъне гӯштии аҷдодии грузино ки чӣ да оба мебошад. новобаста аз ин дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар ҷаҳон исбот кард ки мо беҳтаринем. ин нишон медиҳад ки такурсии асосии гӯштини дзюдо ин гӯштини миллӣ мебошад. чунки агар гирем 80% гӯштини дзюдо ин гӯштини миллӣ мебошад ки тамоми усулҳо, тамоми ҳамон намудҳои алико ва ҳамон унсурҳое ки дар гӯштини миллӣ истифода мешаванд дар дзюдо истифода мешаванд. ва моҳи декабри соли равон мутахассиси гурҷӣ Ираклий Узнадзе дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон худашон иштирок карда ва дида баромад ки чӣ қадар мухлис мо дорем, чӣ қадар аваз ва ҳамон кӯшише мекунад ки ҷавонони мо ба ин намуди гӯштини дзюдо равнақ ва ривоҷ додан бо усули ҳамин гӯштини миллӣ. хуб, ман барои мухлисонам мегуфтам ки замоне буд ки масалан мо ҳамчун шораи телевизиони варзиш ё мансшораҳони варзиш ва мухлисоне буданд ки орзу мекарданд ки кай мунтахаби кишвар ҳамон номи мунтахабро яъне сарҷам мешавад. ва имрӯз бубинед ки аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва махсусан аз ҷониби роҳбари ҷавоне ки нигоҳи бо нигоҳи оқилона имрӯз ҷамъ овардан ва доваронро мебинем дар ин толоре ки аллакай як барои мо ба қавли афсона буд ба ҳақиқат мубаддал гардид. озо ин орзуҳоро шумо ки дар Аврупо будед, дар дигар қитъаҳои ҷаҳон будед, чӣ гуна медидеду имрӯз чӣ гуна инро? албатта дастур ва супориши раиси Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоҳир дар он аст ки аввалин чизе ки вай дар пеши худ гузоштааст ки даста бояд якҷо бошад, як дастаи муттаҳид бошад, дар як ҷо машқ кунад, дар як ҷо тамрин кунад, бо ҳам бошанд ва ҳамчун даста дар чемпионатҳои ҷаҳон, дар гранд-слемҳо дастаро муаррифӣ кунад. ва албатта бо дастури супоришҳои муҳтарам раиси Федератсияи ҷудо Исмоил Маҳмадзоҳир тамоми машқҳои дастаҷамӣ бояд ҳама иштирок кунад. новобаста ҳар як варзишгар мураббии худ дошта бошад. барои даста яъне сармураббӣ интихоб шуд. дар муддати 3 вақт бо хӯрока таъмин мешаванд. ҷои хоб пурра таъмин аст. яъне ҳамун низом дар даста бояд бошад ва аз тарафи сармураббӣ ва мураббиёне ки гирифтагием назорат карда шавад ва бо як режими муайян кор кунанд ва натиҷа ба даст оранд. хуб, Рамзӣ, агар рафту баъзе аз нафароне ки мисол дар ин ҷо иштирок накунанд, яъне низо гуфтед имрӯз, яъне талаботи муқаррароте ки аз ҷониби Федератсияи ҷудои кишвар аст, шояд паҳлавонони шоҳратёр бошанд ва ба ин машқҳои дастаҷамӣ наянд, яъне он нафаро дар асоси қоидаҳое ки яъне тартиботе ки аз ҷониби Федератсияи ҷудо аст, онҳо ҳуқуқ барои ширкат дар мусобиқаҳо доранд ё не? албатта яке аз корҳое ки ҷорӣ шуданд дар федератсия бо супориши раиси федератсия ин бевосита даста бояд сарҷам бошад, яъне муттаҳид бошад ва якҷо машқ кунанд, новобаста ӯ варзишгаре ки чӣ натиҷа дорад. чунки дар ин вақтҳо даста ки якҷо мешуд вай натиҷаашон боз аълотар ва хубтар мешавад. ин яъне муттаҳидӣ, якҷошавӣ нишон медиҳад ки даста чӣ хел мустаҳкам аст ва ба натиҷаҳои баланд ноил мешавад. ва бевосита аз тарафи федератсия, аз тарафи роҳбари федератсия барои иштирок накардан дар ин машқҳои дастаҷамӣ чораҳо андешида мешаванд ва муҷозот карда мешавад ҳамон варзишгаре ки дар ин машқҳо иштирок намекунад. чунки ин низом аст
низоми федератсия аст, қоида аст. Бояд қоида ҳар як варзишгар бора иҷро кунад. ман ба хотири мухлисон мерасонам ки вақте ки мунтахаби ҷудои ҷопонро мебинем ки намунаи барои ҷаҳон аст, дар он ҷо ҳам қаҳрамони ҷаҳон ҳам қаҳрамони олимпӣ дар якҷоягӣ машқварзӣ мекунад. яъне болои татами гӯштин мегиранду вале дар мунтахаб онҳо якҷо ҳастанд. ҳатто агар лозим шавад барои рӯбучин тоза рӯбучин мекунанд баъзе ҳолатҳо. тамоми шароитҳо аз тарафи федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон барои варзишгарон муайё аст. ҳатто ҳамун мутахассисони тиббие ки ниёз доштем мо аз хориҷа даъват кардем, дар муддати чанд рӯз дар ҳамин толор буданд, бо варзишгарон суҳбат карданд ва чил ҳамун дороҳое ки лозимӣ буданд ва ё соҳиби ҳамун дороҳо шуданд ва аз ҳамун аз ҷиҳати тиб агар гирем гузаштагӣ буданд варзишгарон ва мутахассиси миллие ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мо ёфтем, яъне физиотерапевт, вай дар дастаи мунтахаб аст ва 24 соат ино дар назорат ҳастанд. аз ҷиҳати тиббӣ агар гирем ҳам дар машқҳои дастаҷамӣ ҳам дар меҳмонхона дар назорат ҳастанд ва ин нишон медиҳад ки дар оянда даста бо мураббӣ, бо сармураббӣ ва бо духтур дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок мекунанд. хуб акнун шамиров бубинед ки баъзан мо ки қаблан мерафтан аз табиб сухан мекардем, аз равоншинос мегуфтем ва аз ҳайати бедухтаронаи тим мунтахаб мегуфтем. вале имрӯз мебинем ва як чизи дигар муҳим аст ки дар ин ҷо мо барои ҳар як вазн як нафарӣ лоақал масалан ҷамъ мекардем. ҳоло барои дар ҳолати эҳтиёт кардан эҳтиётӣ дар ҳолати эҳтиётӣ шояд рафту масалан паҳлавоне ки дар вазни зери 73 кило мегирад, ин варзиш аст, пешгӯӣ карда намешавад, лад мебардорад ё дигар масъалаҳо пеш меянд. оё барои минбаъда паҳлавони минбаъдаи зери 73 кило ё якто ё дуто лоақал чӣ гуна чораҳо мебинед? албатта шумо дуруст кор кардед ки дар дастаи мунтахаби мо бонуон бисёр кам ҳастанд ва яке аз корҳои муҳиме ки раис федератсия дастур додагия мо бояд бисёртар бонувони тоҷик яъне гурдофаридои тоҷика ба даста мунтахаб ҷамъ кунем ва хушбахтона оҳиста оҳиста ҳамин мо ба ин марҳила расидаистем, вале вазнои калон мо надорем. мо кӯшиш мекунем ки дастаро бо вазнои калонам ҳайата мунтахаба таъмин кунем, вале мо ниёз ба вазнои калон дорем духтаро, чунки мо даставиам бояд иштирок кунем. дар даставӣ вазнои вазнини духтаро ҳатман бошанд. масъалаи дигаре ки шумо хайр кардед аз ҷиҳати дар як вазн 3 кас ё 4 кас бояд бошад, ин албатта дастур ва супориши раиси федератсия муҳтарам Исмоил Маҳамадзоҳир мебошад ки дар моҳи сентябр мо чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад 4-5 сентябр ва касоне ки дар ин чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон сазовори ҷойҳои 1, 2, 3 мешаванд ба ҳайҳат даъват карда мешаванд ва дар машқҳои дастаҷамӣ ҷалб карда мешаванд ва боз ба мусобиқаҳо роҳ дода мешаванд ва касоне ки натиҷаи хуб метиҳанд дар як вазн бо 3-4 варзишгар бояд дошта бошем эҳтиётӣ. ман аз фурсати муносиб истифода бурда барои модарон, падарон, волидайн гуфтанӣ ҳастам. модарони азиз, падарони муҳтарам, биёед фарзандони худро, махсусан бонувон, намуде ки зеботарин аст, куштини ҷудо аст. бубинед сару либоси бисёр ҳам зебову маҳин барои бабар кардан ва қаҳрамонӣ кардан. беҳуда нагуфтанд ки агар ҳатто фирдавсӣ барои ҷалби бонувон гуфтам, ҳар он кас ки шоҳномахонӣ кунад, агар зан бувад қаҳрамонӣ кунад. ман боварӣ дорам ки бонувони тоҷик қодир ҳастанд бар муқобили паҳлавонони аврупо дигар кишварҳо мубориза баранд ва намунае аз чанд бонувои мо ки солҳои охир масалан Мадинаро бубинед ки чӣ гуна ҷаҳду талош ба ин ҷавонӣ кард имрӯз баромад. албатта Мадина яке аз ситораҳои дурахшони ҷудои тоҷик мебошад ки дар гранд-слами душанбеи соли 2024 нишон дод ки соҳиби медал шавад, яъне дар синни 17 солагӣ бар муқобили ҳамон варзишгарони беҳтарини ҷаҳон мубориза бурд ва соҳиби медали биринҷӣ шуд. ин нишон медиҳад ки духтарои тоҷик яъне гурдофаридои тоҷик дар оянда метавонанд
ба қуллаҳои варзишӣ ҳамун намуди гӯштини ҷудо дар чемпионатҳои ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ сазовори медал шаванд. Ва мақсад ва мароми федератсияи ҷудо ва супориши бевоситаи раиси федератсияи ҷудо барои ҷалб намудани духтарон ин толор ҳамеша дарошон кушода ҳастанд, марҳамат биёянд, тамрин кунанд ва натиҷаҳои беҳтар нишон диҳанд. рамзиҷон, дар ҳоле ки мо аз гурдофарони тоҷик гуфтем, бояд ёд расонем дӯстони азиз ки аз ҷониби пешвои муаззами кишвар махсусан шоҳнома барои мардуми тоҷик ҳамчун яъне ҳадия тақдим шуд. ҳар нафаре ки дар ин ҷо бонувон метавонад, яъне аз таърихи мардуми тоҷик агар бигӯрем, мо паҳлавон будем, имрӯз ҳам паҳлавон мемонем ва ҳатто бонувони мо метавонанд ки дар майдони диловарӣ ҳунарнамоӣ кунанд, шаъну шарафи кишварро ҳам бонувон метавонанд баланд бардоранд. бале, шумо дуруст кор кардед ки таърих нишон додааст ки таърихи гӯштини тоҷик 5000 сол дорад. яъне такурсии асосии гӯштини ҷудои тоҷик ин гӯштини миллӣ аст. гарчанде ки гӯштини ҷудои ҷопониҳо қариб 200 сол таърих дорад, вале гӯштини тоҷикии мо гӯштини ки 5000 сол таърих дорад, яъне тоҷикҳои дар ҷаҳон муаррифӣ кардан 5000 сол пеш, яъне ҳамин паҳлавонии мо нишон дод ки дар ҷаҳон мо соҳиби медалҳои хушранг шудем дар гӯштини намуди ҷудо. ва тоҷикҳо ин мардуми паҳлавонпарвар ҳастанд ва дар оянда аз намуди гӯштини ҷудо мо мехоҳем ки дар чемпионати ҷаҳон қаҳрамони ҷаҳон шаванд ва дар бозиҳои олимпӣ ки дар пеш истода ҳастанд сазовори медали тилло шаванд. ин яъне ҳамун нақшаи федератсияи ҷудо аст ва мо корро пешбарӣ мекунем ва дар оянда ҳамун шароитҳое ки дар кории стандарти ҷаҳонӣ ҳастанд ки аз тарафи федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон ва раиси федератсия муайён шудагианд. бинандагони азиз, ин навбат суҳбати мо дар толори варзишӣ дар маҷмаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳузури паҳлавонони номдори кишвар мегузаранд. мо мебинем дар ин ҷо чеҳраҳои номдор ҳастанд ва қаблан мо мегуфтем як расул гӯштин мегирем, мегуфтем барои пайдо кардани бубинед солҳои охир ҳатто дастоварде шуд ки аз дастоварди яъне қаҳрамонии ҷаҳони расул болотар рафтем, яъне нишони нуқраи қаҳрамонии ҷаҳонро мо гирифтем, яъне ба ҳамчунин нишони биринҷии қаҳрамони ҷаҳонро гирифтем. аз нигоҳи шумо рамзиҷон, имрӯз ҷуз эмомалӣ нуралӣ, ҷуз паҳлавонони дигаре ки дар ин ҷо мебинем, беҳрӯз хоҷазуд, ҳастанд чеҳраҳое ки имрӯз дар пайравӣ ба кори онҳо мераванд. ҷудои мо чунон пешрафт карда аст ки дар ҷаҳон ҷудои тоҷикистон дар ҷойҳои якум дуюм меистад, аз ҷиҳати баргузории мусобиқа, аз ҷиҳати мухлисон, аз ҷиҳати варзишгароне ки натиҷа нишон медиҳад. ин бевосита баъд аз таъин шудани раиси федератсия муҳтарам исмоил муҳаммадзоир ки дар муддати 3 сол тамоми шароитҳое ки барои варзишгарон, яъне барои ҷудокорон дар кор буданд, муайён шуданд ва мо ба ин натиҷаҳо расидем. агар дар ёд дошта бошед рамзиҷон, мо суҳбат мекардем, шаҳр медодем, мегуфтем ки қаҳрамони ҷаҳон баъдан гран-при ё гранд-слами фаронсаро аз сабаби сершумортарин яъне мусобиқот медонем. ҳоло ки дар тоҷикистон шаҳри дилрабои душанбе гранд-слам ва гран-при, аввал гран-при баъд ба гранд-слам якбора барои мо доданд, чунон мухлисоне шуданд ки ба ҷуз аз толор дар берун мардум ҷои нишаст надод. аҷиб ва фикрам дар ҳайрат монд ҳама. федератсияи байналмилли ҷудо ки соли 2023 ба тоҷикистон ташриф оварданд ва ё омода набуданд ки чунин мусобиқа баргузор мешавад ва ё фикр карданд ки мо ба тоҷикистон гран-при метиҳем ва дар муддати 4 сол ҳамин гран-при мемонад. вале баъди баргузории мусобиқаи гран-при худ раиси федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ҷаноби визер гуфт ки дар тоҷикистон бояд гранд-слам баргузор шавад, чунки гран-при ба гранд-слам табдил ёфт. ин рекорди ҷаҳонӣ буд ки дар ҷаҳон ягон гран-при дар муддати кӯтоҳ ба гранд-слам табдил наёфт. ин нишон дод ки аз ҷиҳати мухлисии варзишгарон, аз ҷиҳати шаҳр, ободии шаҳр, яъне чӣ хел шаҳри зебо буд ва мухлисон меҳмоннавозии тоҷиконае ки ва ё аз тарафи мардуми тоҷик диданд ба ҳайрат ва ёра монд. рамзиҷон, ман тақвим ё календари IGF ки мебаровард Федератсияи ҷаҳонии гӯштини ҷудо, дар он ҷо солҳо медидем, яъне парчами кишварҳои дигарро, яъне ҳамчун мизбони
баргузори мусобиқот мо мекофтем ва тоҷикистонро намедидем ва орзу мекардем ки кай тоҷикистон дар феҳристи яъне ҳамин яъне ҷаҳонӣ ва ҳамчун мизбони мусобиқот эълон гардад ва ҳоло мебинем хушбахтона дар календар ё ҳамун тақвими IGF яку якбора ду маротиба парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар як сол ҳамчун мизбон. ҳоло ман манзур аз гуфтори ман ки аввалин бор дар тоҷикистон ва аввалин бор дар ҷаҳони гӯштани ҷудо гран-при байни ҷавонон баргузор мегардад, яъне гран-при барои ҳоҷи шариф. ин мусобиқот чӣ гуна пайдо гардид ва идея чӣ гуна пешниҳод шуд? ин мусобиқа пешниҳоди раис федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон буд ки соли 2025 мо соҳиби ҷоми осиё шудем, яъне байни наврасон ва ҷавонон ки дар шаҳри душанбе моҳи ноябр баргузор гардид бо як сатҳи баланди варзишӣ ва федератсияи ҷаҳонии ҷудо таслим гирифт ки ҷоми осиёи ҳоҷи шариф аввалин шуда дар ҷаҳон гран-прии ҷавонон мешавад ва ба мо пешниҳод карданд ки ин ҷома аз тарафи федератсияи байналмилали ҷудо ба гран-при табдил ёбад ва новобаста ба ҳамун шароите ки дар ҷоми осиё баргузор гардид ва як сатҳи баланд гирифт, раис федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам исмоил маҳмадзоҳир дастур дод ки ҷоми осиё ба гран-прии ҳоҷи шариф 2026 табдил диҳад ва мо соҳиби гран-при шудем. хуб, акнун нуқтаи ниҳоие ки мо дар имсол дорем, ҳама мунтазир аст ва бори аввала ки ситораҳои ҷаҳони гӯштани ҷудо ё ба қавли дигар мегӯям мастерҳо ба тоҷикистон, ба қалби тоҷикистон, шаҳри дилрабои душанбе меоянд. рамзиҷон, аз нигоҳи шумо ки аз паҳлавонони мо имконият доранд ба ин даҳгонаҳои беҳтарин афтанд, яъне ворид шаванд? аз ҷиҳати ҳамун холо агар гирем, мо вазнои 60, 66, 73, 81, 100 ва ҷамъи 100 дастаи мо пурра иштирок мекунад, вале то мастерзи шаҳри душанбе оли вақт бисёр аст, мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳам бисёр ҳастанд. барои хол гирифтан ва дар ҳайати дастаи марказ шудани як дастаи ҳамаи вазноҳо иштирок кунанд, бачаҳо бояд хол бигиранд ва дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. мо кӯшиш мекунанд ки ҳамаи вазноҳои мардо иштирок мекунанд ва бонувон ҳам кӯшиш мекунем 3-4 вазна дар мусобиқаи мастерзи душанбе иштирок кунанд. бале, акнун дӯстони азиз, фақат моро боқӣ мондааст ки пайгирӣ аз гӯштани ҷудо аз ин толор орзу мекунем ки қаҳрамонҳо ба майдони ҷаҳонӣ бароянд. рамзи, охирон орзуи шумо дар барномаи навбатии мо ва қадам барои тамрин? орзу ҳамин аст ки дастаи мунтахаби ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳамаи шароито муҳайё карда шуданд ва дар оянда метавонем дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, яъне бозиҳои осиё дар пешистода чемпионати ҷаҳон, орзу ҳамин аст ки соҳиби медалҳои хушранг шавем. бошад ки ҳамеша ҷудои тоҷик ба қавли дигар тоб бошад, садарнишин бошад. дӯстони азиз, ёдрас мешавем ки суҳбати моро ҳамроҳӣ мекарданд коршинос, директори варзиши федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон Рамзи Шамиров. ташаккури зиёд ворид дорем. рамзиҷон, орзуҳо рӯзе мерасад ки ҷомаи амал мепӯшанд. сипос барои суҳбат. мухлисони азиз, моро ҳамроҳ бошед. телевизиони варзиш бо барномаҳои ҷадид шуморо аз ҷаҳони варзиш огоҳ мегардонад. хайр.